ва аз тамоми шаҳрҳои Россиярам шумо метавонед ки сафар кунед. Ба хизмат даъват карда намешавад. Хубаш работа гуфта надорем, ба хотире ки вақте отказ метиҳанд, баъд иншааллоҳ мо видео мекунем мобилизатсияро. Ҳамаша боз мефаҳмонем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео лайк бигзорем ва бо диққат то охириша тамошо кунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. қарор дорем дар масҷиди ҳазрати Абдуллоҳ ибн Аббос бо ҳамроҳи ҳоҷионамон, нафароне ки ба ҳаҷи умра омадан мехоҳанд, обуначони канали юристиҷӣ мехоҳем ба ҳаҷи умра биен. иншоаллоҳ ки аз номи акаи Сорбон гап занем ва барои ҳамаи шумо тахфифи махсуса иншааллоҳ муроҷиат кунед. меҳмонхонаи 700-800 метра ба ҳарама наздик мо шуморо ҷойгир мекунем ва аз зиёратгоҳҳои шаҳри Макка, шаҳри Мадина, шаҳри Тоиф ҳамаш иншоаллоҳ ки мебарем. Сергей Миронов боз дар Федератсияи Русия хостори виза барои муҳоҷирон шуд. Сергей Миронов сиёсати муҳоҷират бо кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла ҷорӣ кардани раводид виза бо ин кишварҳоро шудааст. рӯзи 22 июл дар нишасти матбуотии ҷанбастии давлатии Думаи Федератсияи Русия дар ҳузури хабаргузорон гуфтааст, ки сарфи назар аз тағйироти қонунгузорӣ чораҳои қонунӣ барои танзими муҳоҷират дар Федератсияи Русия нокифоя мебошад. ӯ қайд кард, ки дар Думаи давлатии Федератсияи Русия ироа карда шуд. аз ҷумла вакил моҳи марти соли 2024 низ хостори виза ба Федератсияи Русия барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ шидагӣ буд ва ҳамчунин рӯзи 22 анаҳами моҳ боз дар як ҷаласае дар бораи муҳоҷирон суханронӣ кард, то қонунҳои вазнинтар бароварда шавад. хостори ҳамин чиз шид ва боз инчунин аз Думаи давлатии Федератсияи Русия хост, ки барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ ба Федератсияи Русия рафтанашон виза ҷорӣ карда шавад. ин чизе ки қабул мешавад ё ин ки не, ҳоли номаълум аст, вале аллакай бори дуюм мебошад, ки дар ин масъала суҳбат мекунанд. хоб бародарони азиз ва гироми қадр, ин буд як информатсияи нав ва ҳамарӯза видеоҳои моро тамошо кунед. иншааллоҳ ки аз хабарҳои нав огоҳ мешавед ва камтар комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфтем ки дар аэропортҳо проверкаи телефонҳо ҳозирам боша ё ин ки не? дар границаҳо, дар фурудгоҳҳо бале, то айни ҳол ин чиз ҳастай ва боз дар баъзе фурудгоҳҳо тафтиш кардани анҳами таҷҳизотҳои техникӣ аллакай ҳатмӣ шидагӣ ҳастай. як нафар нависонда: салом додар, бачаи ман агар аз шаҳрвандии Россия отказ кунад, дар Тоҷикистон хизмат мебаранша? дар инҷа дар Россия ай рӯи саломатиш военни доданша, касали пустай. ҳамон военни билети нигодни агар ки дошта боша ва дар ҳақиқат ки беморӣ дошта боша, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам низ ба хизмат даъват карда намешавад. Давлатшо нависонда: салому алайкум, ҳоҷӣ 100 сола шавид. документи ман тамом шудааст. ман метавонам аз Москва ҳаҷ равам? ягон роҳ дорад? раҳмат, Давлатшо. бале бародари азиз, шумо саломат бошед. ҳамун номери WhatsApp-е ки ҳастай, ҳамунҷода муроҷиат бикунед ва роҳоша барои шумо мегам. аз тамоми ҷойҳо метавонед ки биред. як нафари дигар нависонда: бародари ман қарздор буд, пули калон буд, ҳамин ки ба Русия рафт гузашт. бародарат значит аз ҷониби Золотая корона ё ки ҳамун банки гирифтагии маблағ дар суд дода шидагӣ набудаи ба ҳамин хотир. Фарух нависонда: салому алайкум, мо границаро работа гузаштем, патент накардам, причинаша нагуфтам. 7 рӯз пас пересекат кардем границаро, частник заштем, прописка кардем, дахостил сеюмбора мемонда бошанд гостяй работаи пересекат границаро. раҳмат пешакӣ. вақте ки агар мақсад патента отказ додагӣ бошанд, хубаш работа гуфта надорем, ба хотире ки вақте отказ метиҳанд, то муддати чанд қара шумо патент гирифта наметавонед. ва сабаби отказ додани патент мо чухеле ки дар видеои гузашта гуфтем, сроки паспорт аст. вақте шумо патентгирӣ меред, ҳамун муҳлати паспортона ба назар бигиред, кам боша агар, хубаш паспортона алиш кунед, бабаред барои ҳуҷҷатгирӣ. Мурид нависонда: салом брат, патент анулировать шид. қапидан 10 рӯз вақт додам, брат, ман нарафтам.
як сол шид. Рафтанда чӣ проблема мешавад? Агар муҳлат додагӣ бошанд, яъне шуморо запрет навоиз кардагӣ ҳастанд. Дар ҳолати запрет кардан аз Россия набароен, вақти баромаданда имконият ҳаст ки ҳамун муҳлати запрета боз зиёдтар бикунанд. Шахов нависонда. ҳоҷӣ дар бораи мобилизатсия як сухан накардӣ. бародаро, охир дар ҳамин масъала ягон информатсия нест ки ман бигирам видео кунам ва гап занам. дар видеои гузашта гуфта будам ки насиб видео мекунем, лекин нест чизе ки гап задаем дар бораш. ба ҳамин хотир агар ки шид, баъд иншааллоҳ мо видео мекунем мобилизатсияро. ҳамаша боз мефаҳмонем. Акмал нависонда. Салому алайкум. Сози ака. Ман Москва рафтам, патен надодам. 3 моҳ истодам омадам. Як ҳафта пас рафтам метавонам. Вақти биромадан агар ягон проблема нашавад, мисол запрет накунанд ё ягон ҷарима таъин накунанд административни, бале боз метавонем. Кароматулло нависонда. Як шинос ҳаст. Мега 100,000 рубл ҳуй мекунам депорта. Рост сай мешава ё ки не? Ман депорт шидам 5 сола. Пул мешава ҳуй кунем депорта. Илтимос срочно ответ бите. Ман тавсиятон метавонам ки ин чиз намешиданияд. ба ҳамин хотир боз ақли худтона дуруст кор бифармед. хубаш ки бирен ба ҷойҳое ки мои документи гуфтани ҷо ҳастай, ба ҳамонҷо абрашатсия кунед ва шуморо боз пурратар мефаҳмонанд ки ҳамин чиз мешиданӣ ҳаст ё ин ки не. То ҷое ки мо медонем ин чиз намешавад. Рамазон нависонда. Ака нулиро бояд бошӣ. Мақсад дига Москва рафта наметонем. Саломат бошӣ ака. яъне рафтан метонӣ, барои рафтан проблема намешавад. Барои патент гирифтан проблема мешавад. як сол наметонӣ. Султонбек нависонда. Бародар зинда бошӣ. мегӯм агар Россия биёӣ, прописка ва патент накунӣ. як сол гардӣ. вақти рафтан тинҷ рафтан мешавад ба ватан. сарбаланд бошӣ бародари азиз. вақти рафтан проблема ҳамияе ки метавонанд тара депортатсия кунанд. барои берегистратсия гаштан, бе патент кор кардан мақсад муддати як сол дар уҷа истодан. ба ҳамин хотир дар куҷое ки бошен, қонуну қоидаҳои уҷаро хуб риоя бикунед. зиндаву сарбаланд бошен. навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforce.com